созмони амният ва ҳамкории Аврупо ҳукми ба 7 соли зиндон маҳкум шудани рӯзноманигор Завқибек Саидаминиро танқид кард. дар Тоҷикистон директорони мактаб аз ғалбери Озода Раҳмон гузаронида мешаванд. ҷаласаи комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Русия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ. шумораи рекордии муҳоҷирони корӣ Русияро тарк карданд. намояндаи созмони амният ва ҳамкории Аврупо саҳа дар умури озодии матбуот ҳукми ба 7 соли зиндон маҳкум шудани рӯзноманигор Завқибек Саидаминиро танқид кард. дар канали телеграмии саҳа Тереза Рибейро намояндаи ин созмон боздошти Саидаминиро як зарбаи дигар ба озодии расонаҳо дар Тоҷикистон дониста аз мақомоти Тоҷикистон хостааст Завқибек Саидаминӣ ва рӯзноманигорони дигари зиндониро озод кунанд. Тереза Рибейро гуфтааст ба рӯзноманигорон имкон дода шавад ки дар бораи масъалаҳои вобаста ба ҷомеа аз ҷумла масъалаҳои амниятӣ гузориш бидиҳанд. рӯзноманигорӣ ҷиноят нест. гуфтанист ин гуна вокуниши созмони байналмилалӣ ба боздошту ҳабси Завқибек Саидаминӣ нест. пеш аз ин гузоришгарони бидуни марз ва кумитаи дифоъ аз хабарнигорон низ ҳукми додгоҳро дар мавриди Завқибек Саидаминӣ маҳкум карда буданд. Завқибек Саидаминӣ 38 соларо моҳи июли имсол дар шаҳри Ваҳдат дастгир ва 3 ноябр ба гуноҳи ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ 7 сол аз зиндонӣ маҳрум карданд. худаш гуфтааст гуноҳ надорад. Саидаминӣ бо суҳбатҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур гашта аз зумраҳои онҳое дониста мешуд ки талош доранд ҳақиқатҳо гуфта шаванд. дар ним соли охир дар Тоҷикистон дасти кам 7 рӯзноманигору блогер дастгир ва то ин дам 4 нафари онҳо зиндонӣ шуданд. дар Тоҷикистон санҷиш ё аттестатсияи ғайринавбатии директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ имрӯз 9 ноябр оғоз шуда то 30 декабр давом мекунад. тавре дар сомонаи расмии Вазорати маориф ва илми кишвар иттилоъ дода шудааст. ин аттестатсияро вазорат бо супориши роҳбари дастгоҳи иҷроияи президент барои муайян намудани дараҷаи тахассус, маҳорати касбӣ ва ба вазифаи ишғол карда мувофиқат намудани директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мегузаранд. сардори раёсати маорифи шаҳри Душанбе, раёсати маорифи вилоятҳо, сардори раёсат, мудирони шуъбаҳо ва бахшҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ӯҳдадор шуданд ки тавсияномаҳои аттестатсияшавандагонро таҳия ва ба баргузории аттестатсия ба комиссия пешниҳод намоянд. бояд гуфт комиссияи аттестатсионӣ вазифадор шудааст ки аз натиҷаи аттестатсия протокол ва ҳисобот омода намуда ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намояд. ба иттилоъ хабаргузори Азия Плюс дар аттестатсия аз мудирони мактабҳо 400 калима бо забони русӣ, англисӣ ва тоҷикӣ низ пурсида мешавад. ҳамчунин дар назар аст ки зимни санҷиш дар мавриди ихтисоси доштаи директор, фанҳои ҳуқуқу таърих ва дигар саволҳое ки ба фаъолияти омӯзгорӣ ва кор бо кӯдакон рабт дорад пурсида шавад. як мудири мактаб аз шаҳри Хуҷанд ба паём бо шарти ифшо нашудани номаш гуфт ки ин гуна аттестатсия бо якдигарфаҳмӣ барои расмиёт гузаронида мешаванд. дар асл сатҳи дониши директорони мактаб ба шуъбаи маориф ва ҳамкорон маълум аст. ин директорони мактаб гуфт ки ба ҷуз аз ин аттестатсия бидуни ризоияти мақомоти иҷроияву амниятӣ касе роҳбари муассисаи таълимӣ шуда наметавонад. ҳар ки дар ин вазифа аст ҳатман бо тавсияи мақомот аст. аттестатсия як роҳи маъмули долягъундорӣ аст. имрӯз ҷаласаи 8-уми комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Русия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ 9 ноябр дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати нахуствазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва муовини нахуствазири Федератсияи Русия Алексей Аверчук баргузор мешавад. дар мулоқот ҷонибҳо масъалаи мубрами ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва гуманитарии Тоҷикистону Русияро баррасӣ мекунанд. ёдовар мешавем ки ҷаласаи 7-уми комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Русия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ рӯзҳои 8 ва 9 феврал дар Москав баргузор шуда буд.
маълумоти маркази омории Русия Росстат нишон медиҳад, ки дар давоми 8 моҳи соли 2022 шумори рекордии муҳоҷирони корӣ Русияро тарк кардаанд. Тибқи иттилои расмӣ аз моҳи январ то августи имсол ба Русия наздик ба 444 000 муҳоҷир ворид шуда, беш аз 506 000 нафар Русияро тарк кардааст. Аз ин миён 62,5 000 нафар муҳоҷирони корӣ ҳастанд. Гуфта мешавад, ҳатто дар давраи пандемияи коронавирус ин қадар муҳоҷирон Русияро тарк накарда буданд. Шаҳрвандони Украина то оғози ҷанг барои кор ба Русия бештар мерафтанд. Тибқи омори 8 моҳи соли 2021, Украина аз рӯи шумори муҳоҷирони кориаш дар байни ҳамаи кишварҳои хориҷӣ дар ҷойи дуввум буд. Президенти Русия Владимир Путин моҳи октябри имсол гуфт, ки сиёсати муҳоҷирати кишвараш бояд тағйир дода шавад. Ба гуфтаи ӯ, дар консепсияи сиёсати муҳоҷират бояд тамоми мушкилоти эҳтимолӣ ба инобат гирифта шавад.